салом бародарони азиз, бо шумо ҳастам мисли ҳар вақта дилҷӯи хатлон. имрӯза видео дар бораи як программе меравад ки барои вайфайро кодша фаҳмидан ба мо кӯмак мерасонад. хуб, ан ҳамин программае ки дар рӯи экран мебинед, Wi-Fi Web. метавонед аз Play Market дастрас кунед. ворид мешавем ба ҳамин программа. хуб, дар ҳаминҷа зер мекунем. дале, боз дале, выключение, разрешить. хуб, яъне ки литсензиони мегам, мо дар литсензиони дар кор нест. яъне назад мекунем ва чуноне дар боло мебинед нишонаи X, як бор зер мекунем. хуб, ворид мешавем ба программа ва яъне ки мехоҳем коди Wi-Fi-ро фаҳмем. сараввал нишон метад ки мо дар куҷо қарор дорем ва дар наздикии мо дар куҷо Wi-Fi аст. хуб, метавонед бародаро аз инҷо нишонаи поиск аст зер кунед ва дар кадом шаҳре ки бошед ҳамонҷо поиск диҳед. хуб, чуноне мебинед бародарон, яъне ки ҳам карта аст, ҳам Wi-Fi ба мо нишон метад. мисол нишон додестай Столовая Хуҷанда, яъне ресторани суғдиёна нишон додест ки ман дар бари ҳамин қарор дорам. яъне хоб ҳарду ҷайкуҳоро нишон додест. чуноне мебинед бародарони азиз, ҳам харита аст, ҳам Wi-Fi нишон метамода. яъне ки Wi-Fi теци кривой. як бор дар болояш зер мекунем. разблокировать парол. бинед бародарони азиз, паролша бировард. 66 66 11 11 будай пароли ҳамин. хуб бародаро, боз мехоҳем ягонтаи дигарро паролша бинем. яъне ки рамз дигар гуфтагӣ, мисол ба мон лозим аст парк Кургонтюбе. як бор зер мекунем, разблокировать парол. бинед бародарони азиз, паролша мебурад, яъне ки паролаш чанд аст. бародаро, дар куҷое ки бошед метавонед бе ягон мушкилӣ ба Wi-Fi интернет кор кардан гиред ва зиқ нашавед. мисол ба мо боз мегӯяд ки чанд қадар метр аст роҳаш. мисол на парки Курган ба мо 880 метр аст. хуб бародарони азиз, видео агар ба шумо маъқул шуда бошад, лайк монед, ҳатман дар канал обуна шавед ва боз интизори видеоҳои навини мо бошед. хуб, боқӣ дар амони худо бошед.